ҷиҳати таҳким бахшидани заминаи техникии муассисаҳои коммуналӣ, муҳайё намудани шароити хуби корӣ ва ба ин восита боз ҳам беҳтар намудани хизматрасонӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт аз ҷониби давлату ҳукумати мамлакат чораҳои мушаххас андешида мешаванд. дар доираи татбиқи барномаи давлатии рушди мақсадноки нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон автобусҳои муосири мусофиркашонӣ фиристода шуд. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. корвони кӯмаки навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 32 воситаи нақлиёти коммуналӣ автобусҳои мусофиркаш аз шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Кӯлоб ҳаракат намуданд. аз шумораи умумии нақлиёти мусофиркаш 6 автобус ба шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, 5 автобус ба шаҳри Хорух ва ба ноҳияҳои Дарвоз, Ванҷ, Шуғнон, Рӯшон, Ишкошӣ, Мурғоб ва ноҳияи Рошқалъа 3 автобусӣ фиристода шуд. таъмини заминаи техникию имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, инчунин муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони мамлакат дар меҳвари таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. қабл аз ҳаракати автобусҳо ба самти шаҳри Кӯлоб ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Кӯлоб, ронандагону кормандони корхонаҳои коммуналӣ ва дигар сохторҳои дахлдор ҷиҳати истифодаи мақсадноки автобусҳои мусофиркаш ва дар ҳолати хуби техникию санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои техникӣ ва маслиҳатҳои судманд дода шуд. ғамхории навбатии пешвои миллат дар татбиқи лоиҳаҳо ҷиҳати рушди нақлиёти ҷамъиятӣ дар шаҳру вилоятҳо барномаи давлатии рушди мақсадноки нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 мусоидат намуда дар беҳтар намудани хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятии дохилӣ ва наздишаҳрӣ, инчунин баланд бардоштани сифати хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ нақши муассир мегузорад. ҳамакнун бо расидани 26 автобуси муосир ба вилояти Бадахшон сифати хизматрасонӣ дар хатсайрҳои мусофирбар миёни шаҳру ноҳияҳои вилоят ба маротиб боло рафта, сокинони деҳаҳои хурду дурдасти вилоят низ аз шароити муосир, замонавӣ ва саривақтии автобусҳо бархурдор мегарданд. аз таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ва дастгириҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони ҳамаи минтақаҳои кишвар бархурдор буда ҳадаф таъмини осудаҳолии халқ ва ҳаёти шоиставу арзанда ба ҳар як шаҳрванд мебошад. дар заминаи амалишавии барномаи давлатии рушди мақсадноки нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025 шоҳроҳҳо, нақбҳо, роҳҳои оҳан ва пулҳо сохта шуда теъдоди зиёди муассисаҳои нақлиётӣ, терминалҳои мусофиркашонию боркашонӣ, хатсайрҳои мусофирбар ва ширкатҳои нақлиёти байналмилалӣ фаъолияти босамар доранд. таъмини зиндагии босаодат ва рушди босуботи ҳамаи соҳаҳо ки ба фароҳамсозии имкони созгор ҷиҳати будубош ва истироҳату фаъолияти сокинони мамлакат замина мегузорад, самараи истиқлолияти комил, ваҳдату ягонагӣ ва иттиҳоду сарҷамъии миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. Зафар Қаюмзода, Баҳодур Истам, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, Ахбор.